маросими қуръакашии гран-при душанбе оид ба ҷудо бо суханронии директори генералии федератсияи байналмилалии ҷудо Влад Маринеску оғоз шуд. ӯ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои мулоқоти судманд бо роҳбарияти IGF ва таваҷҷӯҳи хоса доштан нисбати ҷудо ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баҳри дастгирии соҳаи варзиш ва қабули мусобиқаи силсилаи ҷудо гран-при, инчунин ба президенти Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Исмоили Маҳмадзоир барои ҳамаи заҳмату меҳнатҳо ҷиҳати рушди ҷудо дар Тоҷикистон изҳори миннатдорӣ кард. Влад Маринеску афзуд ки новобаста аз он ки Душанбе бори аввал мизбони гран-при мебошад, корҳои омодагӣ дар сатҳи баланданд ва умед дорад ки 3 рӯзи сабқатҳо барои ҳамагон фаромӯшнашаванда хоҳад буд. аз ҷониби Федератсияи ҷудои Тоҷикистон муовини аввали раиси Федератсияи ҷудои Тоҷикистон Эргаш Маҳмадбеков ҳамаи меҳмонон ва ҳозиринро ба Тоҷикистон хайрамақдам гуфта ба иштирокчиён барору комёбӣ таманно намуд. ба ҳамин тартиб маросими қуръакашӣ шурӯъ шуд. дар вазни 48 кило миёни бонувон ки кишвари моро Шукрона Қарчӣ ва намояндагӣ мекунад бо варзишгари Ҳонконг Вонг Ка Ли нерӯ месанҷад. варзишгари дигари тоҷик дар ин вазн Мадина Қурбонзода дар даври аввал бо Асмита Деи Ҳиндӣ даст ба гиребон мешавад. дар вазни 52 кило Аҳлия Муминова бо Лию Ингвей аз ҷумҳурии мардумии Чин вомехӯрад. Фазилат Гулбоева бо ҷудокори рус Ксения Галитская ба татамӣ мебарояд. ҳарифи якуми Шоҳида Қаландарова бошад Алтан Цецек Батсуг аз Амороти Муттаҳидаи Араб мебошад. узви мунтахаби ҷудои бонувони Тоҷикистон Мавлуда Одинаева дар даври аввали вазни 63 кило бо намояндаи Муғулистон Есуи Дарханбатбайяр сабқат мекунад. миёни мардон бошад дар ҳар як категория Тоҷикистонро 4 нафарӣ намояндагӣ менамоянд. дар вазни 60 килограмм Муҳаммад Солеҳ Қувватов дар даври аввал бо намояндаи Қазоқистон Ержан Еренкайпов, Меҳрзод Суфиев бо Боёлк Казирбиек аз Муғулистон, Ҳақдод Гулов бо намояндаи Марокаш Йонес Садиқӣ ва Муҳаммад Маҳмадизода дар даври аввал бо Мерлин Максим аз Фаронса рақобат мекунанд. дар вазни 66 килограмм Обиҷебов дар даври аввал бо варзишгари рус Исмоил Мисиров, Фирӯзҷони Мелибойзода дар даври аввал бо Бобур Ваҷҷиеви узбек, Эмомалӣ Нуралӣ дар даври аввал озод аст. дар даври дуюм бо ғолиби ҷуфти Даниэл Капелушник Исроил Сунгат Жубаткан Қазоқистон вомехӯрад. Шаҳбоз Саидаброров дар даври аввал бо варзишгари Ҳинд Ҷаслин Синг Сайнӣ ба татамӣ мебарояд. дар вазни 73 килограмм Абубакр Шеров дар даври аввал озод аст. дар даври дуюм бо варзишгари рус Руслан Ҳалавачов, Берӯзи Хоҷазода дар даври дуюм бо Оразгелди Уралфи Қазоқ, Маҳмадшариф Наҷмуддинов бо Адам Садолский аз Лаҳистон ва Мирзоҷамил Рамазонов дар даври якум бо варзишгари узбек Ҷавохир Сапаров рӯбарӯ мешаванд. дар вазни 81 килограмм Муҳаммадҷон Абдуҷалилов дар даври якум бо варзишгари Полша Павел Джумал рақобат мекунад. Сомон Маҳмадбеков дар даври аввал озод аст. Сайфиддинзода бо Нуржан Бисенов сабқат мекунад. ҳарифи аввали Шодмон Ризоев бошад Мартин де Ридери мебошад. дар вазни 90 килограмм Комроншоҳи Устопириён дар даври аввал озод аст. Ҷаҳонгир Маҷидов низ рақобатҳоро аз даври дуюм шурӯъ мекунад. Ҳақназар Назаров дар даври аввал бо варзишгари узбек Зуфарбек Уралов майдондорӣ менамояд. Акмал Муродов низ дар даври аввал озод мебошад. дар вазни то 100 кило Тоҷикистонро Исроил Раҳимов намояндагӣ мекунад. Исроил Раҳимов рақобатҳоро аз даври дуюм бо Матвей Каниковский рус оғоз менамояд. Раҳматулло Мирзоев бо варзишгари узбек Муҳаммад Кодир Мансуров рақобатҳоро оғоз менамояд. Абубакри Акобир бошад бо намояндаи Хорватия Злако Кумрич нерӯсанҷӣ мекунад.
дар вазни ҷамъи 100 кило Темур Раҳимов, ки рақами 1 дар раддабандии ҷаҳонӣ аст, дар даври аввал озод аст. Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов дар даври дуюм бо намояндаи Озарбойҷон Ҷамол Ғамзатхонов мубориза мебарад. Мансур Раҳмон барои баромадан ба даври сеюм бо варзишгари Амороти Муттаҳидаи Араб Магомедомаров рақобат мекунад. Иброҳимҷон Элмуродов бошад бо Яш Виджейрани ҳиндӣ рӯбарӯ мешавад. дар рӯзи якуми мусобиқаи Гран-при сабқатҳо дар вазнҳои 48, 52 ва 57 килограмм миёни бонувон ва 60-66 килограмм миёни мардон доир мешаванд. ҷараёни рақобатҳоро аз телевизиони варзиш мустақиман тамошо карда метавонед.